паёми хеле фаврӣ аст. Афсус ки ман дар кӯча ҳастам. Он қадар шояд ки навор хуб набарояд. Пагоҳ худо насиб кунад суди ҳувайдои ғурамарг мешавад дар Московский областной суд. Московский областной суд, агар суд мешавад, адресаш 64-65 километри мкаб. Биёед бачаҳо, ҳамин дар бари ҳамон падараш меистем. Бе ягон ҳичи мо да ягон кори ғайриқонунӣ кардан дар кор не, ҳамхеле мебиёем, меистем, то ки бубинам ки мисол мо тифоқ ҳастем, мо аз як гиребон сар мебароем. ҳамон басанда аст барои падари ӯ, ҳамон дар бари ӯ истодан басанда аст. барои чӣ ки як ваҳму воҳима бечорая лағат мекунад одама. барои ҳамин бародаро марҳамат, пагоҳ ҳамон духтарчае ки 5 сола буд, як ваҳшӣ чӣ кард, ҳам таҷовуз кард, ҳам ба қатл расонд. пагоҳ мешавад суд дар ҳамон метро Микинина ягон 10 минут пиёда мерафтагистед то ҳамон суда. соати 2 пагоҳ 22 декабр соати 2 Московский областной суд суди ҳувайдои ғурамарг мешавад тақсим кунед. ҳамхел просто биёед дар бари ҳамон падараш меистем. шояд агар ягон лозим бошад, агар ягон чи лозим бошад, агар ман ба суд медароям, зеро ки суд пушти дарҳои баста мегузарад. марҳамат, журналистое ки ҳастед, журналистои тоҷике ки дар ин ҷо ҳастед, марҳамат кунед, биёед нависед, то ки ҳамин оташ хомӯш нашавад, то ки ин ваҳшӣ ҷазои як умр строги режим гирад. бо пагоҳ ман худо насиб кунад дар воқа мешавам, мебуроям, эфир мекунам. худо агар насиб кунад расонад то он ҷоя. боқӣ дар амони худо бошед, ҳамин наворо пахш кунед. фақат ягон провокатсия накунед, а ягон провокатсияам дода нашавед. ҳамхел просто поддержка соотечественника и всё. худо ҳифзатон кунад.